салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Як марди 40-солаи ӯзбекистонӣ ба президенти ин мамлакат Шавкат Мирзиёев нома навишта хоҳиш кардааст, ки барои бо Ҳабиб Нурмагомедов рақобат кардан ба ӯ кӯмак намояд. Ин мард Уткир Уринов ном дошта муқими ноҳияи пешкуни вилояти Бухоро будааст. Дар номаи худ Уткир ба президент муроҷиат карда гуфтааст, ки ман хостори бо Ҳабиб рақобат карданро дорам. Аз ин рӯ ба ҳеҷ куҷо муроҷиат кардан наметавонам. Умедворам, ки шумо ҷаноби президент ба ман чунин имкониятро фароҳам меоред. Хоҳиш мекунам ба ин кор шумо саҳм гузоред, то мо аз муоинаи тиббӣ гузарем ва вориди октагон гардем. Навиштааст Уткир ба президент. Ин одамон девона шуданд чи? Соядаст ё ба истилоҳ автографи Алина Загитоваро дар Русия ба фурӯш монданд. Дидед, ки Загитова то кадом андоза дар фазои варзишии Русия ситора аст ва ин маҳорату истеъдоди худодади ӯ ҳатто бузургони варзиши Русияро ба ҷанҷол даровардааст. Меравем ба мақсади асосӣ. Дар сомонаи тиҷоратии Авито.ру нафаре соядасти Алина Загитоваро ба фурӯш мондааст ва нархи ин соядастро ба 15 000 рубли русӣ баробар кардааст. Ӯ гуфтааст, ки ман ин соядастро дар яке аз мусобиқаҳои байналмилалӣ аз худи Загитова гирифтаам. Ин бори аввал аст дар Русия, ки соядасти варзишгареро ба фурӯш бароранд. маркази байналмилалии тадқиқотии варзиши футболбозини қиматтарини дунёро раддабандӣ кардааст. тасаввур кунед, ки Роналдо ва Месси ба қавле ҳо поёнданд. мақоми аввалро бозингари дастаи ПСЖ Килиан Мбаппе бо нархи 265.2 миллион евро гирифтааст. дар мақоми дуюм Раҳим Стерлинг бо нархи 223.7 миллион евро меистад. мақоми сеюмро Муҳаммад Салоҳ бо нархи 175.1 миллион евро ишғол кардааст. дар ҳафтгонаи қиматтарин бозингарон ҳамчунин Ҷейдон Санчо аз Боруссия, Садио Мане аз Ливерпул, Харри Кейн аз Тоттенхем, Маркус Решфорд аз Манчестер Юнайтед ҷойгир шуданд. исми сарвони дастаи Барселона Лионел Месси дар мақоми ҳаштум аст ва рақиби азалиу Криштиану Роналду ҷои ҳайронӣ надорад. дар мақоми 49 аст. менеҷери Конор Макгрегор Одди Аттар гуфтааст, ки чаро рақобати ҷавобӣ миёни Ҳабиб ва Конор баргузор нашавад. ин дар ҳоле аст, ки Конор ин навбат бо Сероне ва Ҳабиб бо Тони Фергюсон рақобат мекунад. бешубҳа дар фазои иттилоотии варзишӣ қариб ҳар рӯз дар мавриди рақобати ҷавобӣ ё худ реванш миёни Ҳабибу Конор мақолаву хабарҳо нашр мегардад. аз ин рӯ Аттар гуфтааст, ки баъди ин рақобатҳо чаро миёни Конору Ҳабиб реванш нашавад. Конорро ку дар Русия хеле дӯст медоранд. Ҳабиб низ эътибори баланд дорад. аз ин рӯ бояд фикри рақобати ҷавобиро дар Москва кард, гуфтааст Одди Аттар, менеҷери Конор Макгрегор. пештар Зенидин Зидан гуфта буд, ки зимистон мо дар авзанаи трансферӣ ягон бозингар намехарем. аммо дирӯз боз хабари нав баромад, ки Реал Мадрид ба шикори футболбози дастаи Интер ва мунтахаби Аргентина Лаутаро Мартинес баромадааст. Барселона низ чанде қабл эълон дошт, ки хостори харидори намудани ин бозингари бомаҳорат аст. аз ин рӯ Реал мехоҳад дар ин хариду фурӯш Барселонаро ноком созад. гуфта мешавад, ки барои харидории Мартинес Реал 111 миллион евро ҷудо кардааст. оё мухлисони Реал мехоҳанд Мартинесро дар дастаи дӯстдоштаи худ бубинанд? дар ин хабар ҳамчунин илова шудааст, ки Реал нақшаи фурӯши Йович, Мариано Диас ва Гарет Беллро низ кашидааст. Пеп Гвардиоларо дирӯз суол доданд, ки аз рӯи принсип шумо кадом дастаро сармураббигӣ кардан намехоҳед. ӯ гуфтааст, ки ман аз оне ки сармураббии дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Реал Мадрид бошам, он беҳтар аст, ки ба Малдив равам. мумкин, ки ба Малдивам не, чунки онҷо майдон барои бозии голф надорад. дидед, ки Пеп кадом дастаҳоро бад медидааст. фикри ман ин аст, ки ӯ Реал ва Манчестерро барои он бад мебинад, ки ин дастаҳо бештар азияташ доданд. ҳамлагари бошгоҳи Ливерпул ва мунтахаби Сенегал Садио Мане беҳтарин футболбози Африқо дар соли 2019 дониста шуд. дар даври ниҳоӣ Мане аз ҳамдастаи хеш Муҳаммад Салоҳ ва бозигари алҷазоирии тими Манчестер Сити Риад Маҳрез овози бештар гирифт. унвони беҳтарин футболбози қораи Африқоро дар соли гузашта ба даст овард. Садио Мане ба мунтахаби Сенегал то ба даври ниҳоии ҷоми миллатҳои Африқо баромада бо Ливерпул ғолиби Лигаи Чемпионҳо гардид. дар чемпионати Англия зинаи дуюмро ишғол кард. дар мавсими ҷорӣ Мане дар Премер-лигаи Англия 19 бозӣ анҷом дода ба задани 11 гол ва 6 партофти головар даст ёфтааст. муҳофизатгари бошгоҳи Реал Ашраф Ҳакимӣ, ки дар дастаи Боруссия Дортмунд ба таври иҷора бозӣ мекунад, беҳтарин футболбози ҷавони қораи Африқо дар соли 2019 гардид.
ҳамлагари барселона антуан гризман бозгашти собиқ футболбози бошгоҳи каталонӣ неймарро ҷонибдорӣ намудааст. Футболбози фаронсавӣ новобаста аз он ки дар сурати бозгашти ҳамлагари бразилӣ мавқеи ӯ дар ҳайати асосӣ танг мешавад, ӯ розӣ аст ки неймар баргардад. ба назари қаҳрамони ҷаҳон ҳатто бо будани неймар низ ӯ мавқеи худро гум намекунад ва дар сурати бо ҳам будан хатти ҳуҷуми барсаро боз ҳам қавитар хоҳанд кард. ба ҳамин тамом то барномаи навбатӣ хайр.